ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям, ки ҳатман ба шумо маҳқул мешавад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамун лайки бепула бизанед. Касоне ки дар канали мо меҳмонем, подписатсия кунед ва зангулаи канала давзисе монед, то ки аморзаи видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарҷони азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестед. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайка бизанед. салому алейкум бардои азизу ҷон, хуш омадем ба канали дуюми Маҳтоб мошино. Бардои азиз, як дақиқа вақтона мегирим, оиди бози 250 рубла кам тарак маълумотонтон. Бардои азиз, рӯзи душанбе ровна ана чанд рӯз пас мешавад, 4 рӯз пас финал, соатҳои 8 ба вақти Москва, соатҳои 10 ба вақти Тоҷикистон. Се мошин 60 конверти пули, конвертҳои пули 10000 рубла, 5000 рубла, 3000 рубла, хулас та 150000 конвертҳои пулӣ мешавад. Плани шодиюзаш анами эмел меша, объёми 2.8 цилиндра, 1 сол тонировка, 1 сол ҳуҷҷат ва дуюмиш бахти сафед рабус. Бардои азиз, ана бензини холияи 3.9 ва 3.10. хулас анами се мошин мешавад. Бардои азиз, кадомиш ки маъқулу нашид, пул дар кор шид, пулат метем. мошинора тамошо кунем, маҳқултон мешавад. баъди гап занем, охири старти бозира мемонам. количествои билет 2950 дона. боло дар WhatsApp Сбербанк ёнум поянда Душанбе Сити. дар WhatsApp нанависед ки билет ҳастай нестай, ҳастай шербачо 4 билет 1000 рубл, ай 10 дона 1 дона тӯҳфа карда мешавад. боло дар WhatsApp Сбербанк ба номи Фаруқ Давлатшоид. вақти хитона бисанҷем бардои азиз, се мошин 60 конверти пулӣ. дар панои алло бошед, дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайкҳои бепула бизанед. ҳар як лайк шумо мезанед бардои азиз, ба манфиати шумоай. ки ҳамон қадар лайк зиёд шид, ҳамон қадар конверти пулӣ бо беғарзи 60 конверти ки гуфтагим хуш мекунам. дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайкҳоро бизанед. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Astra F дар кузуфи Хаҷибек, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 42000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. состояние мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад, краска талабам нестай. соҳиб мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. дастрош фурӯхта мешавад, 1 сол дига ҳуҷҷат дорад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шайхи худи соҳибуш пурсон шуд. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Nexi мебошад. солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Исфарайна дар вилояти Суғд. нархша 23000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. состояние мошинча хуба, ягон дард надорад, краска талабам нестай, чашкҳошам варид кардагӣ нестай. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиб мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. дастирош фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи Хаҷибек, солаш 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 45000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. состояние мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. чашкҳошам варид кардагӣ нестай. кондитсионершам кор мекунад. соҳиб мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. дастирош фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шайхи худи соҳибуш пурсон шуд. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Vectra B мебошад. солаш 2001, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 46000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран астай. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, состояние мошинча хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. кондитсионер кор мекунад. 4 дар электропакет. соҳиб мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад.
ҳамин аввакида аккумулятор шаҳриш каги будай ана бо як соли дига ҳуҷҷати солона дора. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Vectra мебошад. соли 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ зайдагӣ нест, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ҳисор. нархша 27000 сомон гуфтаст. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуб ягон дар надора. мотор ходовои 4 баллонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надора. яксола ҳуҷҷати солона дора. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар боло экран аст, занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Nexi, соли 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 15000 сомон гуфтаст. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуб ягон дар надора. мотор ходовои 4 баллонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. краска талабам нест. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надора. ҳамин аввакида аккумулятор шаҳриш карда буда 5 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes-Benz E-Class, соли 1999, мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. нархша 82000 сомон гуфтаст. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуби бадай ягон дард надора. 4 диска баллони нав, мотор ходовои 4 баллонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. краска талабам нест. 4 дар электропакет, кондитсионер кор мекунад. системаи музикашда гап надорум. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошинча 100% ягон дард надора. дастрошна фурӯхта мешавад. як соли дига ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дига тонировка дорад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Советский ВАЗ-2114, соли 2006, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Хуҷанд. нархша 20000 сомон гуфтаст. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. састани мошин хуб ягон дар надора. мотор ходовои 4 баллонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. краска талабам нест. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надора. дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо боз як Советский ВАЗ-2199, соли 2004, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 20000 сомон гуфтаст. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дора. састани мошинча хуб ягон дар надора. краска талабам нест. мотор ходовои 4 баллонш навай. задагӣ пусидагӣ надора. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надора. ҳамин аввакида аккумулятор шаҳриш карда буда 5 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед дига маълумотҳои иловагӣ шахиди соҳибаш пурсон.